ҳатман ҳамаи шумо номи китоби рекордҳои Гиннесро шунидаед. Агар ин китобро кушояд, шуморо яку якбора ба тарафи худ мекашад. Баландтарин ҷаҳиши дунё, бузургтарин торти дунё, ҳатто тӯлонитарин бусаи дунё, хулоса ҳамаи чиз дар ин китоб қайд шудааст. Ҳатто тасаввур карда наметавонед, ки ин китоб чӣ гуна рекордҳои ҳайратангез ва аҷоибро дар худ ҷой дода бошад. Салом бар шумо. Ба як барномаи дигар аз канали Некатоб хуш омадед. Дар ин навор 10 рекорди аҷоиб ва ҳайратангези дунёро ба шумо нишон медиҳем. Аз марде ки дар баробари кашиши 4 мототсикли ба қувват тоб меорад, то марде ки бо қувваттарин риши дунёро дошта метавонад тавассути он одамро бардорад. ӯ ҳатто тавонист ки бо ин ришаш як ҳавопаймои худро чанд метр бикашад. Аммо пеш аз сар кардани барнома аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем, ки навора то охира тамошо кунед, лайк гузорӣ кунед, дар канал обуна шавед, зангlaро ҳатман пахш намоед. Ва мо бошад видеоролика сар мекунем. Рафтем. ширкати Азия Маркет беҳтарин доруҳои гиёҳиро пешкаши шумо мекунад. Мехоҳед ки риши зебо дошта бошед, мехоҳед ки мӯи сар бароред, шумо хароб ҳастед, мехоҳед фарбеҳ шавед ва ё баръакс мехоҳед хароб шавед, ё ин ки мехоҳед муҳлати ҳамхӯбагиро то 45 дақиқа дароз кунед ва илова бар ин қувваи мардонагиро дучанд кунед. Пас зудтар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва доруҳо барои ҳамаи дардҳоро фармоиш диҳед. Дастрас кардан тамоман ройгон аст ва агар аз номи канали мо муроҷиат кунед, пас ҳатман ба шумо тахфифи калон карда мешавад. майлу рағбат барои сабт кардани номи худ дар рекорди Гиннесҳо хеле зиёд шудааст, то ин ки ин кор тақрибан ба як беморӣ табдил ёфтааст ва рӯз ба рӯз одамони нав ба нав ба ин рӯйхат дохил мешаванд. ҳатто онҳо бо дидани номашон дар китоби рекордҳои Гиннес қаноат накарда боз ҳам кӯшиш мекунанд, ки сатҳи рекордҳои худро болотару болотар баранд. ин марди англисӣ баъд аз машқу тамринҳои зиёд тавонист, ки ӯ либосовезакҳои зиёдро дар вақти хеле кам ба чеҳрааш пайваст кард. ӯ ин амалро дар пеши чашми одамони зиёд анҷом дод. ҳарчанд ӯро бо суръати зиёд анҷом медод, аммо заррае ҳам хато намекард. ин корро ӯ ба хотире анҷом дода тавонист, ки дар пушташ мушкилие ба вуҷуд омада, ин мушкилӣ боиси аз ҳад зиёд нарм шудани пӯст мешавад. шояд шумо ҳам сай карда бошед, ки бо порчаҳои хурди бозичаҳо бурҷҳои калон бисозед, аммо ҳеҷ гоҳ ба андозаи ин бурҷ баланд нашудааст. ин ҷавонон, ки аз Венгрия мебошанд, тавонистанд, ки бо порчаҳои хурди бозичаҳо бурҷеро бисозанд, ки баландии он ба 34 метру 70 сантиметр мерасад. ин бурҷро моҳи майи соли 2014 ба китоби рекордҳои Гиннес дохил карданд. дар сохти ин бурҷ аз семент ҳам истифода бурданд, то ин ки мустаҳкам шавад. инчунин дар дохили бурҷ арматуре қарор доранд, ки он дар муқобили бодҳо мустаҳкам мебошад. пеш аз ин низ дар Амрикои Шимолӣ чунин кӯшиша карда буданд, ки дар натиҷа бурҷеро бо баландии 34 метру 43 сантиметр сохта шуда буд. шинос шавед, ин мард сокини Австрия буда, ҳоло мехоҳад, ки рекордеро ба сабт расонад, ки шуморо ҳайратзада хоҳад кард. муқовимат дар баробари ин 4 мототсикли ба қувват, ки бовариятон намеояд. ин мототсиклҳо ба дасту пойҳои ӯ баста шуда буд ва шарти рекорд чунин буд, ки ин мототсиклҳо бояд ӯро мекашиданд ва ӯ бояд 10 сония ин кашишро тоб меовард. аммо ӯ на танҳо ки 10 сония, балки 24 сония тоб овард. як одам бояд чӣ қадар боқувват бошад, ки дар муқобили кашиши 4 мототсикли боқувват тоб орад, ки ҳар яки онҳо 175 килограмм вазн дорад. ин мард пештар ҳам рекордеро бо номи худ сабт кардааст. ӯ боре вазни 560 килограммро рӯи шонаҳояш қарор дода, тӯли 30 сония нигоҳ доштааст. агар шумо бо ин мард рӯбарӯ шудед, ҳаргиз ӯро ба хонаи худ даъват накунед ва агар даъват ҳам кардед, аслан ӯро ба ҳоҷатхонаи худ роҳ надиҳед. рекорди ин мард шуморо дар ҳайрат мемонад. соли 2008 дар кишвари Олмон чорабиние доир шуд. дар ин чорабинӣ ин мард 46 косаи ҳоҷатхонаро бо сараш шикаст. аммо агар як лаҳза рекордро ҳам фаромӯш созем, касоне ки ин корро анҷом медиҳед, эҳтимоли зиёд вуҷуд дорад, ки осеби мағзӣ бинед. аниқтараш ба ин кор ҳеҷ гоҳ даст назанед. ва мо бошад ролика идома медиҳем. дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст, зеро ҳамаи топ чемпионатҳо баргаштанд. бинобар ин дӯстони мо аз 1x барои ҳамаи бозиҳо ва дигар ҳодисаҳои футболӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. инчунин шумо имкон доред, ки бо промокоди мо яъне нека дар аввалин пардохт соҳиби 5000 рубле гардед. маълумоти бештар дар комментария. ин имкониятро набояд аз даст диҳед.
эҳтимолан шумо дар бораи ин зан маълумот доред ки ӯ соҳиби дарозтарин ангуштҳо дар дунёст, аммо рекорди дарозтарини ангуштҳои ӯро ин дафъа як марди ҳиндӣ ба номи худ сабт кардааст. Ин мард нохунҳои дасти чапашро аз соли 1952 ба ин су кӯтоҳ накарда буд. дарозии миёнаи нохунҳои ӯ ба 9 метру 9 сантиметр мерасад. Ин мард мегӯяд ки нохунҳояшро бо сабаби дарозии зиёд хеле нозук шуда буд ва ба ҳамин хотир ӯ ангуштонашро хуб нигоҳубин мекард, махсусан ҳангоми хоб. ин марди ҳиндӣ ба хотири ҳамин нохунҳояш ба кор қабул нашуд ва ҳамчунин як муддати дарозе издивоҷ ҳам карда натавонист. Аммо ӯ бисёр мехост ки таваҷҷӯҳи ҳамаро ба худ ҷалб созад. ҳоло бошад ин мард 81 сола буда, умри нохунҳояш ба 68 сол мерасад. ин мард ҳоло мехоҳад нохунҳояшро бар ивази $200,000 фурӯшад ва ё онро ба осорхонае биспорад. баъди тамошои ин навор шояд шумо бигӯед ки аз ин рекорди девонадида дигар ягон рекорде вуҷуд надорад, аммо ин хел нест. дар баробари шумо ҳоло як сафи 1200 нафара меистад. инҳо мехоҳанд бо бистарҳои худ ба замин афтида рекорди наверо дар Гиннес сабт созанд. ин саҳна тавассути ширкати асбобҳои барқӣ сабт шудааст. аҷибаш он аст ки ин иттифоқ дар ҳузури раиси ин ширкат ба сабт расидааст. ҳамаи ин бистарҳо дар 13 дақиқаву 38 сония афтиданд. ин ду марди ҳиндӣ мехоҳанд бо чашмони баста ин кокосҳоро дар атрофи ин марди хобида бишкананд. онҳо барои ин кор фақат як дақиқа вақт доранд. ба чашми яке аз онҳо намак рехта шуд, сипас бо порчаи сиёҳе баста шуд, сипас болғаи бузурге ба ӯ дода шуд, то онҳо кори худро сар кунанд. дар ҳақиқат агар ин мард заррае хато мекард, оқибати дардноке дар интизори дӯсташ мебуд. ин рекорд соли 2014 дар Милани, Италия сабт карда шуд ва ин мардон номҳояшонро дар китоби Гиннес сабт карданд. ҳоло бошад дар баробари шумо марди боқувваттарини амрикоие қарор дорад. ӯ бо нигоҳ доштани вазни зиёд дар бораи рӯи сараш машҳур шудааст. ӯ ин корро дар аввали солҳои 90-уми асри 20 шурӯъ кардааст. аввалин кори ӯ аз қуттӣ истифода мебурд ки миқдори онҳо ба 80 адад мерасид. ӯ оҳиста оҳиста теъдоди қуттиҳоро ба 100 адад расонд. баъдан ӯ хиштҳоро бар сараш ниҳода рекорди наверо сабт кард. ӯ тавонист ки 101 хиштро дар болои сараш ниҳода нигоҳ дошт. аммо бо ин қаноат накарда соли 2000 ба андозаи 430 шишаи шаробро ба болои сараш бардошт. баъд аз ин ӯ чизҳои аҷиберо мебардошт, аз равғани гарм сар карда то ин ҷавондухтарон ва яхдону чизҳои аҷиби дигаре низ. яке аз рекордҳои ӯ мошин буд ки соли 2011 бардошт ва ҳамин буд ки ба авҷи муваффақияташ расид. ӯ дар бораи муваффақиятҳояш китобе ҳам навиштааст. тамошобинони гиромӣ, фикру назариёти хешро метавонед дар ин бора бинависед дар комментаре ки чӣ гуна метавонад як инсони оддӣ ин қадар вазнро бардошт кунад. соли 2012 дар Португалия рекорди наве сабт шуд. дар ин ҷо калонтарин омлети дунёро пухтанд. дар пухтани он аз 145 000 тухм истифода бурданд. дар ин кор ба ҷуз тухм 400 кг равғани зайтун ва 100 кг равғани растанӣ дар пухтани он истифода шудааст. андозаи он ҳама касро ба ҳайрат меандозад. қуттӣ ё диаметри он ба 10 метр расида, вазнаш бошад 4 тоннаро ташкил мекард. барои пухтани он 6 соат вақт сарф шудааст. ҳатто тағйироти обу ҳаво ва шамоли сахт ҳам натавонист ки монеи ин кор шавад. дар охири ин кор вазни ин омлет ба 6 тонна расид. аҷоибаш дар он аст ки бо ин омлети калон чанд нафарро сер карда мешуда бошад. ин мард соҳиби боқувваттарин риш дар дунёст. вай то ҳоло 3 маротиба номашро ба китоби рекордҳои Гиннес дохил кардааст. ӯ бори аввал соли 2000 тавонист ки гимнасткори машҳуреро бо номи Эрина Масковкаро
боришаш бардорад. ӯ 55 килограмм вазн дошт. Дар аввал ин мард натавонист ин зани 55 килограммаро бардорад, аммо баъдтар ин зан аз ришҳои ин мард дошт. Ба ҳамин васила мард зани 55 килограмм вазн доштаро бардошт. Ин мард тавонист ҳавопаймои хурдеро чанд метр бо ришҳояш бикашад. Инчунин ӯ як ҷипи ҳарбиеро ки 3 тонна вазн дошта 5 нафар сарбоз дар дохилаш буд бикашад. ӯро ба филмҳо даъват карданд. ӯ бояд дар ин филмҳо киштии на чандон калонеро бикашад. Ба ҳамин хотир бояд рекорди нави ӯро интизор бошем. хуб бародарони азиз, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. агар ба шумо писанд омада бошад, метавонед дар канали мо обуна шавед, занглоро пахш намоед. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.